ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз дар Бустонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мулоқоти ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ бар иловаи Япония, вазири корҳои хориҷии Қазоқистон Бейбуд Атамқуловро ба ҳузур пазируфтанд. Дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки бо рушду густариши муносибатҳои шарикӣ бо Қазоқистон ҳавасмандем ва мулоқоти имрӯза дар доираи муколамаи имкони дигари муҳокимаи самтҳои нави ҳамкорӣ мебошад. ҷонибҳо робитаҳои судманд дар бахшҳои иқтисодию тиҷоратӣ, кишоварзӣ, саноат, илму маориф ва дигар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду кишварро баррасӣ карданд. зимни вохӯрӣ масъалаҳои таъмиқи амният ва мушкилоти глобалӣ дар чорчӯби ташкилоту созмонҳои байналмилалию минтақавӣ аз қабили Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай муҳокима гардид ва ҷонибҳо оид ба ҳалли онҳо табодули андеша карданд. дар мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар аз ҷумла бахшҳои иқтисодию тиҷоратӣ, кишоварзӣ, саноат, илму маориф, инчунин дигар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи Тоҷикистону Қазоқистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. изҳор дошт вазири корҳои хориҷии Қазоқистон Бейбуд Атамкулов. Сегодня на встрече с президентом Таджикистана Эмомали Рахмоновым мы обсудили целый ряд вопросов, касающихся нашего двухстороннего сотрудничества и регионального взаимодействия. Для нас сегодня очень важными является все-таки углубление наших двусторонних экономического сотрудничества, потому что потенциал достаточно высокий, идет рост. В 2018 году наш товарооборот составил уже 845 миллионов долларов Соединенных Штатов. В этом году мы планируем достаточно серьезный рост, он может уже дойти до 1 миллиарда долларов торгового оборота. И непосредственно важным является, конечно, транспортно-логистическая часть нашего взаимодействия. Есть ряд вопросов, которые касаются регионального взаимодействия. Но здесь у нас идет слаженная работа между нашими государственными органами и нашими министерствами иностранных дел. Но особо я хотел подчеркнуть, это культурно-гуманитарное сотрудничество, взаимодействие на уровне наших министерств культуры. И особо хотел отметить братские отношения между Таджикистаном и Казахстаном. Я сегодня отметил в беседе, что мы будем максимально использовать возможности и привлечение инвестиций как в регион, в Таджикистан. Это возможности казахстанского бизнеса, казахстанских наших инвесторов, которые могут сегодня уже вкладывать в Таджикистан, но в то же время мы ждем наших таджикских партнеров на казахстанской земле. Особое внимание мы, конечно, уделили поставке сельхозпродукции, овощей и фруктов в Казахстан. имрӯз ҳамчунин дар Бустонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мулоқоти ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ бар иловаи Япония, вазири корҳои хориҷии Япония Таро Коноро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадрро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд, ки мо ба рушду таъмиқи робитаҳо бо Япония таваҷҷӯҳи хоса дорем ва барои густариши ҳамкории судманд дар ҳама сатҳу ҳайат талош меварзем. ҷонибҳо аз сатҳи муносибатҳои ҳамкорӣ, муколамаи сатҳи олӣ, натиҷаҳои сафарҳои ҷавобии расмии сарони давлатҳо изҳори қаноатмандӣ карда, оид ба дарёфти роҳҳои нави робитаҳо дар бахшҳои ояндадори тиҷорату иқтисод, кишоварзӣ, энергетика, роҳу нақлиёт, маориф, илм, фарҳанг, варзиш ва туризм табодули андеша карданд. дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории кишварҳо дар доираи муколамаи Осиёи марказӣ бар
Япония агентии байналмилалӣ оид ба ҳамкории Чайка ва дигар барномаҳои ояндадори муносибатҳо баррасӣ шуд. Таъсиси маркази бизнес инкубатор фонди японии сармоягузорӣ, ҷалби сармояи мустақими Япония ба иқтисодиёти Тоҷикистон, ҷоноб кардани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, илмию техникӣ зарур шумурда шуд. Содироти меваю сабзавоти тару тоза, хушкмеваҳои хуштамъи Тоҷикистон ба бозори Япония, рушду ҳамкорӣ дар соҳаи саноати коркарди маъдан, фарматсевтика, таъсиси корхонаҳои коркарди пахта, пилла, истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз онҳо, самтҳои дигару судманди ҳамкорӣ маънидод гардид. масъалаҳои ҳамкории амниятӣ, вазъи мураккаби сиёсӣ дар як қатор кишварҳо, аз ҷумла Афғонистони ҳамсоя, муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир аз мавзӯъҳои дигари суҳбат буд, ки ҷонибҳо оид ба ҳалли онҳо гуфтугӯи судманд анҷом доданд. барои дарёфти роҳу усулҳои нави тақвиятбахшии робитаҳои дуҷонибаи Япония ва Тоҷикистон дар бахшҳои ояндадори тиҷорату иқтисод, кишоварзӣ, энергетика, роҳу нақлиёт, маориф, илм, фарҳанг, варзиш ва туризм ҳавасманд мебошем, изҳор дошт вазири корҳои хориҷии Япония Таро Коноро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад. 日本の外務大臣として В этот раз министр иностранных дел Японии посещает Таджикистан впервые за последние 15 лет. Для меня большая честь в этот раз иметь возможность посетить красивый Таджикистан, богатый цветами и природой. Я думаю, что в отношении между Японией и Таджикистаном еще есть потенциал для дальнейшего развития в области экономики. Еще есть большой потенциал для дальнейшего развития в сферах инвестиций из Японии, также привлечения туристов из Японии, также развития обменов в области культуры и образования. Мы бы хотели еще укрепить двусторонние отношения с Таджикистаном, а также отношения со странами Центральной Азии в рамках диалога Центральная Азия плюс Япония. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати ҷониби Тоҷикистон машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ бар иловаи Япония баргузор гардид. Дар кори он маҷмӯи васеъи масъалаҳои ҳамкории давлатҳои Осиёи марказӣ ва Япония мавриди баррасӣ қарор гирифт. гузориши хабарнигорони мо. дар кори машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказии Япония, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Япония Таро Коно, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Қазоқистон Бейбут Атамқулов, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулазиз Комилов, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Қирғизистон Чингиз Айдарбеков ва муовини вазири корҳои хориҷии Туркманистон Вепа Ҳаҷиев суханронӣ намуда тақвият додани ҳамкориҳои минбаъдаи давлатҳои минтақаро бо Япония мавриди муҳокима қарор доданд. Муколамаи Осиёи марказӣ бо Япония аз соли 2004 инҷониб бо мақсади васеъ ва устувор гардонидани доираи ҳамкориҳо амалӣ карда шуда, дар ин давра равобиту ҳамкориҳо миёни давлатҳои Осиёи марказӣ ва Япония дар сатҳи зарурӣ танзим карда шуданд. ҷонибҳо доир ба роҳҳои нави ҳамкориҳо дар самтҳои амният, тиҷорат, иқтисодиёт, кишоварзӣ, туризм изҳори андеша карда, муборизаи ҳамдастонаро алайҳи таҳдидҳои терроризми байналмилалӣ зарур ва муҳим арзёбӣ намуданд. дар доираи барномаи машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ Япония се ҷаласаи мавзӯӣ, ҳамкориҳои таҷрибавии давлатҳои иштирокчӣ муколамаи Осиёи марказӣ Япония дар соҳаи туризм, ҳамкориҳои таҷрибавии давлатҳои иштирокчӣ муколамаи Осиёи марказӣ Япония дар соҳаи тиҷорат, сармоягузорӣ, рушд ва ҳамкориҳо дар самти амнияти минтақавӣ гузаронида шуд. дар анҷоми машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ Япония, роҳбарони ҳайати давлатҳои иштирокчии муколама созишномаи навбатии аризаи якҷояи машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ Японияро имзо гузоштанд. сипас доир ба натиҷаҳои кори машварати ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи марказӣ Япония нишасти матбуотии роҳбарони ҳайати давлатҳои иштирокчӣ бо хабарнигорони дохилию хориҷӣ сурат гирифт.
برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. در ناحیه مومن‌آباد در دایره وسعت تدبیرهای آبادانی و سازندگی بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، طریق حشر دسته‌جمعانه ساکنان بنیاد یک گلگشت نو ادامه دارد. ادامه موضوع در گزارش سید جعفر محمدعلی و خورشید نادرخان. در ناحیه مومن‌آباد بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، کارهای آبادانی و سازندگی با وسعت ادامه دارد. در دایره این تدبیر در برابر بنیاد انشاءات نوی تعییناتشان گوناگون پس از تعمیر و نوسازی راه و کارهای چراغانکنی در مرکز ناحیه میدان قیده سبزکاری نیز زیاد کرده می شود. از جمله در اساس این نقشه چوبینی با ابتکار مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی و حشر دسته‌جمعانه ساکنان در محله به نام تیمورشاه رحیمی و جماعت شهرک مومن‌آباد ساختمان گلگشت نو از ماه مارس آغاز گردیده تا امروز در این موضع سالها بیکار خوابیده برای آباد و زیبا و سبز و خرم گردانیدن شفت راه اساسی و نزد 3 بنای استقامتی در مساحت قریب 300 متر مربع کارهای کبوترزالکنی و در مسافت زیاده از 400 متر باشد راه پیاده‌گرد پر از سفالک‌پوش کرده شده است. طبق نقشه تا جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 3 بنای استقامتی نیز باید از نوسازی و برای استراحت و دلخوشی کودکان در این موضع شرایط لازمه فراهم آورده شود. در ادامه چنین کارهای آبادانی برای بهتر نمودن تامینات آب نوشاکی به 36 عائله که در این بناهای استقامتی به سر میبرند در موضع بنیاد گلگشت نو ساختمان یک چای عمودی شروع گردید که آینده از این حساب میدان گلگشت نیز برای پرورش گل و کارهای کبوترزالکنی آبیاری کرده می شود. در حشر نوبتی ساکنان در این موضع تخم گلهای موسمی کش نمودند. چنین حشر دسته‌جمعانه در نزد بنیاد بنای مهمانخانه در دهه شهر نو جماعت دیهات دیبلند ناحیه نیز تشکیل کرده شد که در آن ساکنان فعالانه شرکت ورزیدند. با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در اساس نقشه چوبینی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارد. در این موضعی که مهمانخانه بنیاد شده ایستاده است، گرد و اطراف مهمانخانه سالهای زیاد سنگلاخ بود. ما تصمیم گرفتیم که همین موضع را آباد و زیبا گردانیم. برای کارهای کبوترزالکنی و آباد و زیبا گردانیدن این موضع در برابر کارهای تخت و هموارکنی زهکش داخل خواجگی نیز تازه کرده شد و طبق نقشه آینده در این موضع در شفت مهمانخانه باید یک کارخانه دوزندگی نیز بنیاد کرده شود. در حشر امروزه ساکنان 300 بیخ نیال همیشه صبر شنیده بعد تعمیر اساسی راه دهه اقدام گرفتند که شروع از دهه شهرنوی بالا تا نزد آبانبار مومن‌آباد دو کنار راه اتومبیلگرد را سبز و خرم گردانند. در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی و بهسازی وضع تعلیم و تربیت، صنفخانه‌ها و خوابگاه مؤسسه دولتی لیسه کسبی کشاورزی ناحیه ظفرآباد از تعمیر جاری برآورده شد. عین زمان در این مؤسسه تعلیمی شرایط مساعد برای تعلیم گیرندگان فراهم گردیده است. گزارش مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد. پس از پخش مواد تنقیدی، گروه کاری عاید بر طرفسازی‌های کمبودی‌های جای داشته در مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی ساحه کشاورزی سازمان و در یک مدت کوتاه کمبودی‌ها برطرف کرده شد. امروز در این بارگاه تعلیم و کسب آموزی 203 نفر خواننده از روی 7 اختصاص علم و کسب انتخاب کرده می‌آموزند. از این مقدار 18 نفر دلباختگان کسب که از شهر و نواحی شهرستان دیوشتیک و 5 حصار به این لیسه شامل شدند در خوابگاه استقامت دارند. برای آنها با خرج مبلغ‌های مقامات محلی و حکومت دولتی و حساب مخصوص لیسه به قدر نزدیک 30,000 سومانی 21 عدد کتی زمانوی، کورپه بالشت و دیگر لوازمات ضروری خریداری کرده حجره‌ها از تعمیر کلی برآورده شدند. در مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی ساحه کشاورزی 203 نفر خواننده از 49 نفر آموزگار و استادهای تعلیمی 3 ساله اختصاص‌های تراکتورچی ماشینیست ساحه کشاورزی، چلانگر عاید به تعمیر محرک اتومبیل و تراکتورهای گوناگون تمغه با صاحبی شهادتنامه رانندگی درجه S، منطور برق عاید به تعمیر و خدمترسانی تجهیزات برقی در دهات، حسابدار با دانستن کامپیوتر، آموزش کامپیوتر و اینترنت تکنولوژی دوزندگی را با همه نازکی‌هاش آموخته شدند. در صنف آموزش تراکتور یک عده اختراع خوانندگان را دیدن ممکن است که سالهای مختلف ایجاد گردیدند. در مؤسسه مذکور نسبت یکجایه‌سازی نظریه با عملیه و مسلح گردیدن با دانش‌های دوران صاحب استقلال کشور، کتابخانه وسیع بر هوای معاصر با تعداد نزدیک 10,000 عدد کتاب‌های بدیهی و صحوی عمل می‌کند. با سعی تلاش مسئولین مؤسسه تعلیمی چند پیش 3,000 عدد کتاب‌های وابسته کسب و هنر نیز وارد کرده شد که خوانندگان از آنها به طور وسیع استفاده می‌نمایند. تاکید گردید که سال روان زیاد از 50 نفر دستپروران این درگاه علم و هنر لیسه را ختم کرده در خواجگی‌های دهقانی و کوپراتیوهای استحصالی ناحیه ظفرآباد با کار دائمی تامین می‌گردند. مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار.
дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ҳамоиши олимони ҷавон баргузор гардид. гузориш аз шаҳри Бохтар. дар доираи баргузории чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ҷаласаи шӯрои олимони ҷавонони вилояти Хатлон баргузор карда шуд. тавре гуфта шуд, шӯрои олимони ҷавонони вилояти Хатлон дар фаъолияти худ баҳри муттаҳид сохтани олимони ҷавонони вилоят вобаста ба ташаккули заминаҳои илмӣ ва пешбурди масъалаҳои марбут ба имконияти илмии эҷодии ҷавонони вилоят, дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо барои анҷом додани корҳои пурмасъул масъулияти ҷиддӣ ба дӯш дорад. шӯрои олимони ҷавон бо мақсади тақвият бахшидани фаъолияти эҷодӣ, мустаҳкам намудани ҳамкорӣ бо олимону муҳаққиқон ва дар ҳамин замина татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва пуштибонӣ аз сиёсати феълии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи нимсолаи кори шӯро баргузор гардид ки масъалаҳои ҷалби олимону муҳаққиқон ба фаъолияти эҷодӣ, ҳимоя ва пуштибонӣ намудан аз илми замони имрӯза, ҳамчунин пешгирии шомилшавии ҷавонон аз ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт. қобили зикр аст ки шӯрои олимони ҷавон дар вилояти Хатлон бо мақсади ба низоми муайян даровардани муносибатҳои ташкиливу амалии институтҳои алоқаманди давлативу ҷамъиятӣ дар самти дастгирии мунтазами олимон ва муҳаққиқони ҷавон дар вилоят ва ташаккули заминаи устувори илмии сиёсати давлатии ҷавонон дар сатҳи вилоят фаъолият мебарад. ин ба хотири баландбардоштани рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ, ватандӯстиву садоқат ба марзу буми меҳанро дар замири ҷавонон бедор менамояд. олимону муҳаққиқони ҷавони вилояти Хатлон бо истифода аз шароитҳои лозима кору таҳсил баҳри аз худ кардани илмҳои муосир талош карда, мақсад доранд ки ҳамчун қишри фаъоли ҷомеа дар ободу зебо нигоҳ доштани кишвар ва ба наслҳои баъдӣ ба мерос гузоштани мамлакати рушдкардаву пешрафта масъулияти бештар эҳсос карда, ба хотири таҳкими истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳу субот саҳми муносиб дошта бошад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Бохтар, ахбор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди варзиш ва ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. дар ҳамин замина чун анъана ҳамасола ҳафтаи 3 моҳи май дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат рӯзи дави миллӣ бо иштироки дӯстдорони варзиш, махсусан наврасону ҷавонон доир мегардад. гузориши Раҳматшоҳи Обид. ҳар сол чун анъана дар ҳафтаи 3 моҳи май дар тамоми маркази шаҳру ноҳияҳои мамлакат рӯзи дави миллӣ бо як шукӯҳу шоҳомати хоса ва иштироки беш аз 200 000 дӯстдорони тарзи ҳаёти солим махсус ҷавонони наврасон доир мегардад. имсол бошад бахшида ба таҷлили рӯзи ҷавонони Тоҷикистон 19 май рӯзи дави миллӣ эълон шудааст. аз соати 7 то соати 8 мусобиқаи бошкӯҳи велосипорронӣ ва аз соати 8 бо старти ягона дар тамоми маркази шаҳру ноҳияҳои мамлакат рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. масофаи дави миллӣ зиёда аз 10 километрро ташкил карда маркази асосии ин чорабинӣ шаҳри Душанбе мебошад. аз соли 2007 ҳамасола дар мамлакат дави миллӣ гузаронда мешавад. аллакай тӯли ин чанд сол беш аз 2 миллион сокинони кишвар дар ин чорабинӣ иштирок карда дар ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим саҳми арзанда гузоштаанд. ин иқдом бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва омовати он байни аҳолӣ дар саросари мамлакат сурат мегирад. агар мехоҳӣ ки боқувват бошӣ бидав, агар мехоҳӣ ки зебо бошӣ бидав, агар мехоҳӣ ки тавоно бошӣ бидав, биёед бо ҳам медавем ва дар ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва омовати тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш саҳми арзанда мегузорем. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.